Tarsalo bude uqat. Tarsalo da parkur da. Yani o meşhur proç yani. Çekil telefonla kalta da aldı. Telefonla kalta bu. Gaштгузори иштирокчиёни семинар. Gaштгузори иштирокчиёни семинар. Gaштгузори иштирокчиёни семинар. Канеш? Seyazda çoğu. Seyazda çok bir Gaштгузори иштирокчиёни семинар. Ha ne vicdan. Gaштгузори иштирокчиёни семинар. Mana barodarон qandima. Gaштгузори иштирокчиёни семинар. Mana gaштгузори иштирокчиёни семинар. Gaштгузори иштирокчиёни семинар. Hay, xush omaded. Salomat bo'lsin. Taraf bu dedi. Mo'lam kelib bashkib. Okay. Xush omaded ba kanali mo Yogumuz va mo'yparvari. Hozir mo dar shahri Bostoni Xujan dar nohiyayi Asht qaror dorim. Mo hamma ishtirokchini seminar hozir bur omadem ay zal hozir yak namoyishgoh da namoyish doda istem. Тамошо кардем ҳавзаи моҳитпарварира. Ирӯз ба фикрам 2 рӯз ҳаминҷа мемонемо бо сёмкаҳои нав, бо навовариҳо, чӣ навовариҳо ҳастанд, чӣ пешравиҳо ҳастанд. Ҳама инҳоро запис мекунем, ба шумо пешниҳод мекунем. Бо мо бошед, бо канали Биогумус моҳипарварӣ бародарони Қандиман.